салом дӯстон, Криштиану Роналдо дар тамринҳои дастаи Реал Мадрид қарор дорад. Медонам шумо ҳозир мегӯед ки ғайру такрор шуда истодааст. Ин хабар дар вақти чемпионати ҷаҳон буд охир, вақте ки хабар дода шуд ки Роналдо дар базаи дастаи Реал Мадрид тамрин карда истодааст. Аммо саросима нашавед ва санг ба тарафи ман напартоед. Суол ба шумо, Реал Мадрид айни замон дар куҷо қарор дорад? Дуруст, дар кишвари Арабистони Саудӣ дар мусобиқаи Суперҷоми Испания. Роналдо дар куҷо қарор дорад? Дуруст, ӯ ҳам дар Арабистони Саудӣ аст. Аз ин ҷо бармеояд ки Роналдо дар тамринҳои дастаи Реал Мадрид ки ба бозии финалии Суперҷоми Испания омодагӣ мебинад, бемалол метавонад ширкат биварзад. Ин рақобат бар муқобили дастаи Барселона баргузор мешавад ва суҳбат бо яке аз беҳтарин бозингарон дар таърихи Эл Классико пеш аз рақобат дақиқан ба футболбозони Реал Мадрид мотиватсияи хоса медиҳад. Ғайр аз ин, овозҳои нав гирди номи бозингари португалӣ пайдо шуданд ки бояд онро гӯем. این ویدیو رو لایک مونده تا آخر تماشا کنید. البته معلومات میگیرید. حتما подписаться هم کنید که از ویدیو نای ما بخبر نمانید. دوستان، امروز در انگلیا دربی مهم میگذرد بین منچستر یونایتد و منچستر سیتی. تنهاگ بر ضد گواردیولا. برای بازم شاخوارتر شدن این بازی دوستان ما از 1x با اون کوفیشینت‌های بلند رو پیشنهاد میکنند. در منوی اساسی برنامه با اکسیا درآمد در ставка без риска با غلبه و یا مساوی دیل خود دسته تا $10 یعنی تا 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментария. Харри Кейн бояд аз байни ду наҳанги футболии Аврупо якеро интихоб кунад. Гап сари дастаҳои Реал Мадрид ва Бавария меравад. Ҳарду ҳам ба ҳамлагари англис таваҷҷӯҳи беандоза доранд. Ҳарду дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нави марказӣ мебошанд ва Кейнро беҳтарин вариант дар ин мавқеъ медонанд. Бавария пас аз рафтани Левандовски ба ҷустуҷӯи ҳамлагари марказии классикӣ қарор доранд. Аз ноилоҷии мюнхениҳо дар ин мавқеъ бозингарони зиёдро мемонанд. Агар Кейн бар ин бозингарон бошанд, ин мушкили ҳалли худро пайдо мекунад. Реал Мадрид дар кофтукови меросхӯри тоҷи Бензима қарор дорад. Шартномаи кунунии Карим бо дастаи шаҳри Мадрид то тобистони соли 2024 амал мекунад. Даниэл Леви, мулкдори дастаи Тоттенхем, аз он тоифаи нафароне аст ки бо ӯ ба як мувофиқа расидан хеле душвор аст. Шояд то тобистони соли 2024 Леви ҳамлагари 29 соларо ҷавоб надиҳад. Аммо Реал ва Бавария дар равзанаи зимистона ва ҳамчунин тобистон барои сафи худ хондани Кейн мубориза мебаранд. Нархи хари Кейн айни замон 90 миллион евро мебошад. Агар Реал сахт хоҳиш дошта бошад, пас метавонад ин қадар маблағро аз хазинаи худ ба лондониё диҳад. Аз нуқтаи назари Кейн агар ба ин масъала назар кунем, ҳамлагари мунтахаби Англия бояд кайҳо ба як дастаи дигар ки имконияти гирифтани ҷоизаро дорад трансфер мекард. Наход яке аз ҳамлагарони беҳтарини марказӣ бе трофей монад. Фарқ нест ба Реал меравад ё ба Бавария, ӯ ҳатман дар ин дастаҳо соҳиби трофей мешавад. Агар Харри Кейн бе трофей ба корномаи худ нуқта монад, ин яке аз ноадолатиҳои асосии таърихи футбол хоҳад буд. Элдор Шомуродов дар пайи ҷустуҷӯи вақти бештари бозӣ пойтахтро монда ба клубҳои дигар таваҷҷӯҳ дорад. Диққати ҳамлагари узбек бештар ба шаҳри Турин равона аст. дастаи Торино бисёр кӯшиш дорад то як ҳамлагари хуб дошта бошад. Шомуродов метавонад дар ҳамин равзанаи хариду фурӯши футболбозон ба шаҳри Турин равад. ҳанӯз тобистони соли гузашта чунин маълумотҳое пайдо шуданд ки Торино ба Элдор Шомуродов шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кардани аст. Он замон ҷонибҳо натавонистанд дар масъалаи маблағи гузариш ба як хулосаи амиқу дақиқ оянд. Айни замон гап дар ҳудуди 10 миллион евро меравад. Рома ба футболбози узбек ниёз надорад. Жозе Маврино ҳамлагари узбекро дар бозиҳо умуман намемонад. Гуфта мешавад ки яке аз сабабҳои нарафтани Элдор Шомуродов тобистони гузашта дар он буд ки ӯ умеди доштани вақти бозӣ дар ҳайати Рома дошт. Вале ҳамакнун барои ӯ ҳам маълум аст ки дар сафи римиё ба ӯ имконият ва мавқеъ дода намешавад. Барои ҳамин бозингари узбек ба ин пешниҳодҳо бо як хурсандӣ назар мекунад. барои футболбози украинӣ Михаил Мудрик воқеан ҳам байни дастаҳои Лондон ҷанг рафта истодааст. онҳо барои бозингари ҷавон ауксион ташкил карданду яке аз дигараш пули бештарро пешниҳод мекунанд. гап сари дастаҳои Арсенал ва Челси меравад. ҳама медонад ки Мудрик ба Артета хеле писанд аст. мутахассиси испанӣ мехоҳад ӯро ҳарчи зудтар дар ҳайати Арсенал бинад. дар ҷараёни равзанаи трансферии зимистона барои Арсенал рақиби сарсахт Челси пайдо шуд. барои роҳбарияти ин тим сум проблема нест ва онҳо омода ҳастанд ки аз Арсенал дида пули бештар
Виераро пешниҳод кунанд. Чунин рафти кор ба он овард, ки Арсенал маҷбуран барои харидории Мудрик пули калонро пешниҳод кард. Аллакай пешниҳоди севюми Арсенал ба утоқои Шахтиёр рафт. Ин навбат дар мавриди 90-95 миллион евро сухан меравад. Шахтиёрам шояд дигар мушу гурбабозӣ накарда Михаилро ба Арсенал ҷавоб диҳад. Новобаста ба пули бештар доштани Тоди Болиу барои бозингари ҷавон аз 100 миллион бештар нахоҳад дод. Арсенал мехоҳад 70 миллионро якбора пардохт кунаду 20-25 миллион евроро ҳамчунин бонус дар шартнома қайд кунад. Яке аз мавзӯе ки дар маркази баҳс қарор дорад, нави бонусҳо ва кай додани онҳо дар кадом муҳлат пардохт шудани ин миқдор маблағ мебошад. Мудрик дар мавсими ҷорӣ дар 12 бозии чемпионати Украина 7 гол зада, 7 ассист намудааст. Михаил Мудрик танҳо 22 сол дорад. Пеш аз омадан ба дастаи Ал-Наср Криштиану Роналдо беклуб буд. Гуфта мешуд, ки Реал Мадрид метавонад ба муддати ним мавсим бозингари португалиро бигирад. Бисёриҳо бовар карданд, ки ҳамлагари 37-сола то охири мавсим метавонад дар сафи Реал Мадрид бозӣ кунад. Мухлисони дастаи шаҳри Мадрид пас аз шунидани ин хабар ақидаҳои гуногун доштанд. Баъзеҳо пас аз ҳамаи дастаҳое ки бо Роналдо рух доданд, ба легендаи Реал будани Роналдо ягон шаку шубҳа надоштанд. Аммо ба омадани Криштиану изҳори норозигӣ мекарданд. Ба пиндошти онҳо Криштиану баъси легенда аз Реал Мадрид рафт, бигзор ӯ дар дил ва хотираи мухлисон бо номи нек монад. Боз ба Реал омада ягон Пирс Моргани испанӣ пайдо нашавад. Гап чап буд, ки Карло Анчелоти сармураббии дастаи Реал Мадрид нақши лидериро аз Бензема гирифта ба Роналдо медиҳад. Нақши лидерӣ гирифтан аз Бензема маънои онро медошт, ки ҳамаи голҳои ҳамлагари фаронсавиро ҳам Роналдо мегирифт. Хулас, Бензема ки ба яке аз азобу машаққат аз сояи калони Роналдо раҳо шуд, боз метавонист ба чоҳ афтад. Барои Карим ин маҳз чоҳу таргу торик буд. Новобаста ба заҳмату талоши Бензема, ҳама танҳо дар бораи мушкилиҳо ва иштибоҳи ӯ мегуфтанд. Роналдо бошад шоҳу вазир буд. Акнун ҳамааш тағйир ёфтааст. Бензема аз гурба ба паланг табдил ёфт. Ӯ нақши лидериро на ин ки ба Роналдо надиҳад, балки аз Анчелоти ҳам бигирад. Акнун Роналдо танҳо метавонад дар варзишгоҳ дар як ҷои гарм нишаста бозии финалии суперҷоми Испанияро тамошо кунад. Ба ҳамин тамом, воридам ки ҷодкори ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обношдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.